Салом дӯстон, боз як сайти нав барои пулкоркунӣ ба воситаи задани ссилка барои регистратсия кардан дар сайт дар поёни видео мешавад. Ва дар ин ҷа мо ози задани цени айҳама нархи қиматша гирифтагием. Ин ҷа на 7 рубла 19 копеек дар сайти Эвера регистратсия мекунӣ. Ва ин ҷа метавонем боз заданиҳоро ҳаллиш кунем. Ва ин се заданиро интихоб мекунем. Дар ин ҷа ина 2 рубла ҳастай, 5 рубла, 2 рубл то 7 рубла задани ҳастай. Ҳамин заданиҳоро кор мекунем ва пул кор мекунем. Ва ин ҷа лучи заданиро мегирем. Ҳама боло фақат заданиҳое ки беҳтарина ҳамонро нишон медиҳад. Ва цениро интихоб мекунем. Ин ҷа заданиҳои ҳама қиматро нишон медиҳад. Ва ина 7 рубла ҳастай регистратсия мекунӣ ва 7 рубл кор мекунӣ. То 7 рубла, на 2 рубл то 7 рубла. Ва ин ҷа метавонем задани соцсет, клик, серфинг, авито ҷабо интихоб кунем. Кадом заданиҳое ки мо дорем мисол бисёртар маъқул аст, ҳамон задани маъқулитонро интихоб мекунем. Ина Эвера, сайт Эверада регистратсия мекунӣ ва чанд задани кор мекунӣ. 7 рубла 19 копеек дар ин ҷа кор мекунӣ. Бо дар сайти Эвера дополнительно бо кор мекунӣ. Ва ҷа Sourcepublic ҳастай. Sourcepublic ҳам ранги ҳамин сайт аст. Дар Sourcepublic регистратсия мекунӣ, чанд задани кор мекунӣ ва дар ин ҷа бо 7 рубла 19 копеек кор мекунӣ. Ёки лайк и подписка соцсети ВК Target. ВК Target дар регистратсия мекунӣ, чанд задани дигар дар ӯ сайти ВК Target кор мекунӣ, бо 7 рубла 19 копеек дар ин сайт кор мекунӣ. Барои пуломона гирифтан мо бояд вивести средстворо интихоб кунем. Баъд метавонем пуломона бигирем. Инҷа вивестиро интихоб мекунем. Пополни дорам, мо вивестиро интихоб мекунем ва инҷа нависагие ки минимални сумма, короче минимал каш 50 рубла. 50 рубл кор кардем, метавонед пултона дар кошелоки Юмани ёки Payer кошелок бигиред. Ва ин ҷои суммада менависем суммаро, агар намисол чанд сумми кор карда бошем, 50 рубла, 70 ё 100 рубл, чанд қадари кор карда бошем, пулмона менависем ва ин ҷа кошелокмона интихоб мекунем ва пулмона мегирем. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.